ассалому алайкум дӯстон ва мардуми ютуб тамошобинои муҳтарам. Имрӯз 15 ноябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон дар ютуб канали Саудо ТВ пешкашо мешавад. Баъдан дӯстон барои реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои фурӯши реклама боша дар WhatsApp барои реклама муроҷиат метавонед бикунед. Мо реклама мекунем дар ютубу, тиктоки, инстаграму, телеграму, хулоса дар якчанд сайтҳо дар фурӯш мегузорем. ирӯза наварда агар хато накунам, хоб 12 дуна хонаҳо ҳастанд ки хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳастанд, квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон ва хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе ҳам ҳастанд, 5-6 та мондагием. баъдан бо як када замин дар кора ки навортон мекунем. Дар видео лайк монед, имкон подписаться кунед, наворро шурӯъ мекунем. шо тамошо кунем бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯй. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. бародараз нигоҳ кунед ака. мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. мада замин дар курай аз ноҳияи Данғара арзонак боша мешавад. ҳамин ки ягон ҷои ҳамвортар боша ки ягон хонача када зиндагиро сар кунем. WhatsApp монда нависен кадомитон дорен аз Данғара заминои фурӯшӣ дошта бошен, ягон 4-5 соти хаҳай ин ҳамин шахсията WhatsApp шунда нависен, занг занен, аз думи канали Саудо ТВ салом расонед. иншоалло акара дастгирӣ мекунем ҳама каса заминдоро муроҷиат кунед. нафарои ки эълон дар портона эълон дар WhatsApp ма дар аввал дар охир мондагиай муроҷиат бикунем бачаҳо. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор. нигоҳ кунем бачаҳо, видео камтар дароз буд, ускоритиш кардем. шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабуз Ганҷрезда қарор дорад. 3.5 сотих замин дорад. дорои 2 ҳуҷра. 220 000 сум нархш. кивоз муомила дорад бачаҳо азиз. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрани шумо. ҳаме ки занг мезанед мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. чунки канали Саудо ТВ зиёдаи 3 сол мешавад ки ҳамин соҳада кору фаъолият ҳест ки ҳар рӯза хонаҳоро савдо мекунад ва хонаҳоро бо қабул кардан мекунад ки худтон шоҳиди ҳамин чи ҳастем бача азиз. иншоалло канали хуб баҳри шумо кушодагиай. дар ин канал харид ва фурӯш мешавад, аз ҷумла хона, замин, квартира, чизе ки боша дар ҳамин WhatsApp ма дар аввал дар охир мондагӣ муроҷиат кунед. оиди хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон ҳамроҳи ака чахчак кунед. калидор дора, баня дора, об свет дора, мактаб қарибай дур нест, масҷиди воқа дур нест бачаҳо азиз. маҳаллаи обод. одамои серьёзни занг зад успет карда бигиренаш. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан бениҳоят хонаи зур дӯстон бо нархи дастрас. хеле нархҳо редка мешавад. нигоҳ кунед. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Навобод, 7.5 сотих замин, 2 дар хона, 200 000 нарх. телефон WhatsApp рӯи экрани шумо. алиши ба мошин мешавад. мактаб, магазин, балнеса наздикай. 2 хона, калидор, анҷомхона, оқилхона дора. дарахтҳои калон дора. боз фундаментҳо барои хонаҳо рехтагӣ тайёракай. ӯбши ҳамаш мешавад 200 000 сум ки бо худо хоҳад арзонтон мекунад.
7.5 сотих 2 дар хона занг зад чахчах кунем. Бигем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кесем. бачакҳои тикток, инстаграм ва телеграм имкон боша лайкотона монен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки барои реклама дорен мода муроҷиат бикунен, рекламаш мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат кортона худохоҳад ҳал мекунем. баъдан оиди ҳар як хона беҳуда занг назанем, видеора сабрка тамошо кардан гирем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рудакӣ, ҷамоати Қиблаӣ, деҳаи Курпаӣ, 6 сотих замин, 4 дар хона, 310,000 нарх. варианти кредит дора бачаҳо. бениҳоят варианти зур. нигоҳ кунед. шумо гӯш кунед Саудо ТВ чӣ мега оиди ҳамин хона. кадоме ки мехара 155,000 сум шабата мега, мондагиша моҳона меспора. далчи гӯш кунед. ҳама хонаҳо ремонт кардагӣ, 12 ба 3 падвал дора, гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ, ҳуҷҷат дора, об ва барқ доимӣ, дегдонхона дора. хуб 12 ба 3 фундаментҳои времянка рехтагӣ тайёр бо. хона ба хишти пухта сохта шуда, хуб дар ҷои баланд ҷойгир астай. хуб нархш обши 310,000, 155,000 нарх, яъне ки кредитша метонем биспорен, далчи моҳона биспорен. ака хати чахчах кунем бигиренеш. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Калхозобод қарор дорад. сентри район, духонага масоҳати 63 квадрат, доми 5 ошёна, хона дар 5 ошёна, нарх 420,000, боз муомила дорад. 63 квадрат духонагаи ки дар 5 этаж қарор дорад, 420 мега муомила дорад. ватсапро экрани шумо занг зад чахчах кунед. хона дар ҷои беҳтарин, дар наздикии мактаб, масҷид, балниса, ҳама чиз дора. дар якум этажи ҳамидон магазин мебоша, мега об свет дора, ҳуҷҷату садай, нархш 420,000 бо савдо мешавад. сентри райони Ҷалолиддини Балхи, Калхозобод. дӯстон лайкотона монен, дар канали мо обуна шавед, яъне ки подписатсия кунен. баъдан дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Машъал, 8 ҳуҷрага, масоҳати 6 сотих замин, 710,000 нарх, канечкаи маршрути 45. харидори аниқ боша муомила мешавад. хонаҳо мега ҳарду якҷоя, яъне ки ҳардуи хона якҷоя ё дар алоҳидагӣ низ фурӯхта мешавад. 4 хона ҳан мега 4 дар хонагӣ доранд. баня дарунишда қарор дора, падвал дора, ҳардуш техпасо ва сертификат дора. ба мошин ё дар шаҳр бо сексия иваз карда мешавад. ихел ба нарх 8 ҳуҷрагау 6 сотиха 710,000 сомон, боз худохоҳад камтар муомила дорам. чӣ хел фаҳмидем? далчи бо стоп када айсар тамошо кунем, бо шудтар мефаҳмем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 3 сотих замин, дар Пахтаободи шаҳри Турсунзода, регари пешина қарор дорад. хоб нархша мега 125,000 сомонӣ. нархи зуро бачаҳо 125,000 сом. дар ин давр замоне ки ҳама қиматӣ оштон шавад, кадомет мегирӣ. фурӯшӣ хона қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. хоб Пахтаобод, деҳаи Истиқлоли 3, пеши мазори Балогардонбобо мега. дар наздикии хона қарор дорад мактаб, шифохона будастай, мактаб будастай ва магазин қарор дорад. нарх 125,000. занг занен, чахчах када бигирен. 3 сотих 3 ҳуҷрага.
мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 6 сотих замин дорои 3 ҳуҷра ҳасанободи 5 астгу ноҳияи рӯдаки деҳаи ҳасанобод анами ҳасанободи 5 да қарор дора 150 000 нарх дора 6 сотих замин дора хонаи барак ҳастаи хонара барак кардагиян 150 бо муомила дора. занг занен чахчака рақамҳои ватсап ва ғира 64 00 да аз думи Саудо ТВ бачаку. баъдан дӯстон фикротона комментария кунед. хона чӣ хелай? нарх наво ирӯза наворо чӣ хел шид? хонаҳо арзонанд, қиматанд? ягон хонаи ба таби дил аз видео диден ё ки надиден? ҳатман ва ҳатман баъдан дӯстон имкон ёфта лайк кунед. агар хоҳем ки ҳамин хонаҳо савдо шава, лайк зиёд шава, хонаҳо навор топ мерава, иншоалло баъд хонаҳо соҳибша меёва. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 5 сотих замин дорои 4 ҳуҷра кӯшзаводи шаҳри бохтари қурғани пешинаи 210 000 сомона. рақамҳои 94 44 рақамҳои дастии соҳибмулк. 4 дар хона плюс бо калидорш. 2 хона бо калидор. яки 4 хона бо 2 хона. аддел ништа мақсад. обсвет дора. гирдуш маҳкам. ҳуҷҷатҳо 100%. хона дар Виен мега пушти кошзавода будааст. хайр ремонтош бад нест. 210 000 нарх 5 сотиха 4 хонага муомила кунен. аз думи канали Саудо ТВ занг занед бачаҳо. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшии имрӯза. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар дуюм этаж ки масоҳати 38 квадратни метр ноҳияи ашт шайдонда қарор дора 200 000 сомон нарх дора. ремонтҳои бад нест. фасон хушу замонавӣ кардагӣ барои зиндагӣ кардан тапа тайёр. фурӯшӣ дар шаҳраки шайдон кӯчаи бинокорон 42. хуб пушти ҳукумати ноҳияда қарор доштааст. хуб 200 000 сум квартираро бинем бачаҳо чӣ хел фасон 38 квадратай 200 000 сум темболи дар дуюм этаж будааст. ина занг занен бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. баъдан дӯстон аз куҷо то чанд сомона чанд сотих чанд квадрат чандум этаж хона замин квартира дар корай комментария кунен. одамое ки доранд ку баъдан Саудо ТВ дароӣ мекуна мо рекламаш мекунем фурӯшта мегзарем бача азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамидон қарор дора. якҳуҷрага квартира дар панҷум ошиёна қисми дохилии хона. нигоҳ кунед. якҳуҷрага дар панҷум ошиёна масоҳаташ бад нест. фасон 42 квадрат нормали средний 42 квадрат ҳаштум маҳалла ҳаштумин микрорайони шаҳри хуҷанд дивостони қарор дора. срочно далши маълумот оиди ҳамин хона далши видео чӣ саволу ҷавоб боша бо телефон рақамҳои ахириши ватсапшон 0003 да метавонем муроҷиат кунем бачаҳо азиз. хонаҳотонро ҳаракат карда видеонавор карда роӣ кунен. рафти видеода мақсад беовозам мекунем бикунем мешавад чунки худмон баъд асон карда пешкаши мардум мекунем. ҳамиқа ки адресора пирра нависонда роӣ кунен ки мардум хушу фаҳманд хона куҷода будай чанд зодӣ будай чанд квадрат будай наздикии чӣ ҳаст чӣ нест мактаб масҷид бозор ҳаст нест ҳамаша нависен. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар ҳафтум этажа 54 квадрат ремонтошам кардан хушу фасон замонавӣ кардан барои зиндагӣ тайёрай. дар гардиши Ленинград фабрикада қарор дорад. душанбе ноҳиёрдаки 420 000 сум нарх дорад. срочно пул дар корай барои ҳамин мефурӯшем мегӯянд. хонара дар пароит Ленинград кардагӣ қарор дорад. 54 квадратни метр хона ремонти нав дорад. ҳуҷҷатхона ва ҳаммом ҷидо кардагиянд. хона бошад дар ҳафтум этаж қарор дорад. доми ҳафт этажа ҳай лифт надорад. марҳамат харидори аниқ бошен.
занг занед. 54 квадрат 420,000 сомонӣ. Инами хел нарх. Ина масякина бигирем чорча азиз. 420 та 7 этаж. 7 этажный дом бачако. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира масоҳати 36 квадратни метр дар сеюм этаж. ноҳияи Фирдавсӣ, Борбад, кӯчаи Борбад. хуб, шаҳри Душанбе. 36 квадрат 460,000. як хонага сеюм этаж, кӯчаи Борбад. калсавои церквда қарор дорад. дар наздикии хона сиём ҳаст. хуб, амонатбонк ҳастай, оби гарм дора. хуб, 460,000 нарх дора. ячнимчи савдо мешава. ремонтош бад нест, фасон кардаги, авочаспондаги. қайд дидесен хонаҳо кадом ҳолатда қарор доранд. яъне қисми бандияш бачаҳо. мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ҳамин дом квартираи мо як хонага квартира дорем дар 4 этажаш масоҳати 48 квадратни метр. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. якум Советский, маркази 29. пушти маркази 29. шаҳри Душанбе. хуб, хонаи орзуҳо мегӯяд. гафаби хонаи орзуҳо 495,000 да 48 квадрата орзу мекунӣ, мегирӣ бачаоча. ба гуфти соҳибмулк. хуб, балкони 2/6 дора. хона таъмир кардагӣ, ҳаммому ҳоҷатхона ҷудо кардагианд. тирезаҳо хуб тиреза дорад. далши маълумот рақамҳои ахириш 8997 да занг занед, видеохона рӯйтон мекунад. 495,000 48 квадрат 4 этаж, як ҳуҷрага. дӯстон, навор тамом шид. хона, замин, мошин, квартира чизе ки дорен дар ҳамин ватсапи ма рӯшни реклама карда фурӯшта мегузорем. имкон боша, агар ба шарти имкон боша, як талайк монед, подписатсия кунед. зиндаву сарбалом боша.